ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охир тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Tico саршидагӣ то Lada Priora ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 149 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видео лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Иваз Priora ки соли бароишаш 2015 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.8, коробка передач механика. нархи мошин 55000 сомония. ба рубл бигардонед 367000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад гуфтест. 4 электропакет дорад. 3 моҳ пеш танировкаш кардагия. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Volkswagen Golf ки соли бароишаш 1996 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёвон. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6. коробка передач механика. нархи мошин 15000 сомония. ба рубл бигардонед 100000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷӯша соз гуфтесад, боз гуфтагие ки алиша ҳам мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Opel Astra G дар кузови караван қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензин газа, соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. объём мотораш 1.6 мебошад. коробка передач механика. нархи мошин 36000 сомония. ба рубл бигардонед 240000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Иваз Niva ки соли бароишаш 2008. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин холия, объём мотораш 1.7 литр. коробка передач механика. нархи мошин 40000 сомония. ба рубл бигардонед 266000 рубл мешавад. мошина мотораш инжектор мебошад, рулавой гидравлика. электропакет мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Nexi Daewoo соли бароишаш 1996 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 7500 сомония. ба рубл бигардонед 50000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш срочно сум дар кор шуда, бо гуфтагие ки арзон мешавад агар харидори аниқ бошад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Opel
караване ки соли бароишаш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объем мотораш 1.6, коробка передачи механикаи нархи мошин 17000 сомония, ба рубл бигардонед 113000 рубл мешавад. мошина состояниша нормални гуфтеста, 1 сола ҳуҷҷат дорад, дига арзон намешавад. и ҳамин охирон нарх шад. газ вабшед задагӣ нестаиша. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, Nexi Daiwo соли бароишаш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёвон. сӯзишвори бензини холия, объем мотораш 1.6, коробка передачи механикаи нархи мошин 13000 сомония, ба рубл бигардонед 86000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристия кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтест, ягон камбудӣ надорад. 4 баллони нав дорад, аккумулятораш нав кардагия, документош ҳамаш ҳастад. боз гуфтагие ки савдо мешавад. агар харидори аниқ бошад, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққаттар видеонаворо та охириша тамошо мекунед. ҳаштум, ВАЗ 2110 соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объем мотораш 1.7, коробка передачи механикаи нархи мошин 15000 сомония, ба рубл бигардонед 100000 рубл мешавад ки ранги мошин сербиристия кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеста, документош танҳо тамом шудагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, Opel Zafira соли бароишаш 2002 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, объем мотораш 1.8, коробка передачи механикаи нархи мошин 40000 сомония, ба рубл бигардонед 267000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеста, ягон камбудӣ надорад. документош то январи 2021 сола мебошад ки агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, Opel Astra J дар кузови универсал қарор дорад. соли бароишаш 1999 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холия, объем мотораш 1.6, коробка передачи механикаи нархи мошин 35500 сомония, ба рубл бигардонед 236000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеста, 4 электропакет дорад, кондисионер дорад. документош то охири сола мебошад ки агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққаттар видеонаворро то охириша тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошиниҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. 11. Daiwo Laseta соли бароишаш 2009 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, объем мотораш 1.6, коробка передачи автоматика, нархи мошин 57000 сомония, ба рубл бигардонед 380000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеста, ягон камбудӣ надорад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда барои ин қадар мефурӯшанд. як дастгаштагия
اگر خریداری انیق باشد رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 12. دایو تیکو سالی برای 6996 ساله در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در کنیبو دوم. سوزشواری بنزین گاز ابیام موتورش 1.2 коробка передач механикаи нархи мошин 13000 сомония ба рубл бигардонед 86000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед. ҳамин хел моро ҳамроҳӣ кунед.